ин участкаи интихоботӣ рақами 27 душанбе аст ки дар он на танҳо курсии нозирони байналмилалӣ балки курсии нозирони миллӣ низ холӣ ба назар мерасид. бо вуҷуди ин Мунзима Нумонзода раиси участка гуфт дар ин ҷо интихоботи президентӣ назорат мешавад ва талош мекунанд ба қонуншиканӣ роҳ надиҳанд. нозирои миллӣ ҳозир ҳаминҷа буданд, ба фикрам участкаи дигар рафтанд. пеш аз ҳамин 1 дақиқаи омадани шумо ҳаминҷа буданд. ин ягона участкаи интихоботӣ нест ки нозирон дида намешуданд. дар участкаи интихоботӣ рақами 22 душанбе дар гӯшаи нозирони миллӣ танҳо намоянда аз ҳизби халқии демократии тоҷикистон дида мешуд. масъулони марказ аз суҳбат худдорӣ карданд ва танҳо нозир аз ҳизби халқии демократӣ назари худро дар бораи интихобот баён дошт. рафти интихобот бисёр фаъол гузаштост. шахсоне ки бениқоб буданд бо ниқоб таъмин карда шуд. фосилаи байни нафарон риоя карда шудааст. ҳузури камранги нозирон дар бархе аз участкаҳои интихоботӣ дар ҳолест ки ба иттилои комиссиони марказии интихобот ва райпурсӣ беш аз 13 000 нозири миллӣ ва зиёда аз 140 нозири байналмилалӣ интихоботи президентиро назорат доранд. мақомоти тоҷикистон ва нозирони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар гузашта интихоботҳои раёсати ҷумҳурии тоҷикистонро демократӣ ва мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ арзёбӣ карданд. аммо нозирони кишварҳои ғарбӣ аз ҷумла созмони амнияту ҳамкорӣ дар аврупо ҳамвора гуфтанд ки ҳеҷ яке аз интихоботҳо дар тоҷикистон шаффофу одилона ва тибқи меъёрҳои байналмилалӣ нагузаштааст.